ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеои мо оғоз мешавад аз бозори садоводи Москва. чӣ хеле ки мебинед анамиҷа дарам хе куртои намазнико ҳастай. ҳайрон нашавед дӯстони азиз, ма дар душанбеюм инора як каси дигар ба навор гирифтагиай, ма фақат шумода мефаҳмонам. марҳамат, тамошо кунед. ҳанамин амуд платяҳо, куртаҳои дароз ҳамроҳи румулош, намазнико, ино нархошон 2,5 рубли туркиян. баъд ана ин намудо ҳастай, ин намудо 2300. на марҳамат, платяҳои дароз ҳамаш паплинанию истеҳсоли Туркия. ҳоз бо дигар хелошам ҳаст, ма шумода нишон метиҳам. аз ино чанд ранг дора, баъд глошам ҳар хелаяй. размеро ҳамаш ҳаст. анами рақамое ки шумо дар экран дида истодаед, занг зада, ино ҳамаш доставка доранд дар Русия. занг зада, мисол шумо вай кунед, дархост кунед, ҳаминора шумода равон мекунанд. ана ин намудаш ҳаст. аз ин чанд ранг дора. ира қафоша метавонед ҳамчун сатр бандед. набинед чӣ хушрувай. иям 2500 рубл. аз сомони кати одат кардагиам барои ҳавай бисёр вақт ваяй мушкилай гуфтан. ана ин намуд халато ҳастай. ино ҳам паплинаш ҳаст, ҳам шифонаш. ино вай нархошон 1000 рубли. на дӯстони азиз, размеро ҳаст. касое ки мехоҳанд, марҳамат, анами рақамода занг зада дархост кунед, шумода равон мекунанд. на марҳамат бинед. ана қафоша бинед, ино вискозаян материалошон, ай пешбудагиёш паплинай. баъд ана ин намудо ҳастай. ин намудо ози ма пурратар бо шумода нишон метиҳам. 1200 рублай. ба фикрам рангош ҳастай. ҳози ма шумода бо пурратар нишон метиҳам. ана ин намудош 1500 рублиай. баъд ана бинед, ана гарошкао дигараш, ана гарошкаи розвиш и 1000 рублай. бо ана гарошкаи сиёҳ ҳастай. и гарошкаи сиёҳш 1500 рублай. ана инҷада бинед дӯстони азиз, ана ин намудо ҳастай 2300. 2300 рубл. на марҳамат, чӣ хеле нав нишон дода будам. саршави видео дар ангош архела буд. ана савзу кабута бинед болош, ҷои кокеткаш савзу кабутай ва ё 1500-иян. иёш 2300-ияй. и розвию ина гули майдаи сабз дора, и ё 2300-ияй. чӣ хеле нав гуфтам, размерош ҳаст. баъд бинед якум курта абманка бинед сиёҳ, и туркияй 4500 рубл. ана фиолетовиш и 3000 рубл. баъд ана ваё ҳастай 2500. ана вилюро. баъд ана сафед ҳастай халатай туркияй, и нархаш 4500 рублай. халати туркӣ, касое ки мехоҳанд, ана бинед. инчунин ма ҳози шумода ана хе вечерниё дорам. ҳози вечерниёшам нишон метавонам. ана блестящиёра. на марҳамат, ана блестящиёра бинед. блестящиё 3000 рубли. касое ки мехоҳанд, мисол анами рақамода занг зада дархост кунед. инам туркияй. поёнда ана ин намуд вилюро ҳастай. платяҳои туркӣ 2500. на марҳамат бинед. поёнаш бо чхелай. ана ин намудо ҳамаш 2500. баъд ана кабуд ҳастай. ҳозир хушро нишон метам. и кабуд королевский вилюрай 3500 рублай. нархаш. сангчоошам сангчои тозаай. поёнаш турай. ина бинед пешакша. сангчош тозаай. и 3500 рубл. инам чӣ хеле нав гуфтам, туркияй. поёнша бинед чӣ хелай гипюр. бо иҷа якчанд намуди дигар ҳастай. мехоҳам шумода нишон тиҳам.
дар инҷа бо наи куртои 2300 сма астай 2000 астай не болода на марҳамат иҷадам зажим будай. Ана иҷа дӯстони азиз сатро астанд, сатрои султанка ҳастай наи якумуш. Баъд бо дигар хело сатро 500 рубливу 700 рублияй. Шумо занг зада бо худтон аниқ кунед кадомуш чанд сумай аз соҳибуш бо худтон пурсон шавед. Рангуш ҳархелаяй. баъд ки хоҳиши харидорӣ кардан касе дора ҳавайда бо суратоша равон мекунанд. вақте шумо занг мезанед мисол менависед ана инош 700 рубл бинед калони хушрувай. марҳамат касое ки мехоҳанд бинанд баъдан метавонанд ки дархост кунанд. озикираҳо маҳкамай шумо анамин метавонед аз анамин бозори садавод анамин касое ки ҳастанд шумо дархост кардан гиред тариқи почта ба тамоми Русия ба шумо равон мекунанд. баъдан ки раҳо ки кушода шавад баъд ман худо хоҳа аз Тоҷикистон ҳар чизе ки шумо мехоҳед барои шумо равон мекунам. дӯстони азиз анаи якум куртае ки ҳастай и бишкекай 1000 рубл. размерош ҳамаш ҳаст. на марҳамат дар иҷа бохтон бинед ки чӣ хеместа. ана ин намудош ҳастай дӯстони азиз. бисёрам куртои хушрӯ аз ин якчанд ранг дора. ино 1200 рублай. ба фикрам бохай худтон аниқ кунед занг зада бахшиши зиёд ино хеле зиёд будан барои ҳавай амина камакак нархша мумкин ки хато када бошам вале ба фикрам 1200 рубл аниқаи инаишам 1000 рублай. и дигар рангам розви. размерои иам ҳамаш ҳастай. материалш паплинай худуш истеҳсоли бишкек. на касое ки мехоҳанд занг зада бо дар бораи куртоҳо пиратар фаҳмед. рангои ҳархела дора. ана и курта рубашка ҳаста 1500 рубл. набинед дӯстони азиз дар розай иам размерош ҳаст худуш паплинай ваяй баъд киса дора. римен дора. ана и намудам 1500 рублай. иам паплин размеро ҳаст. фасонаш беҳад хушрӯй мада писанд омад. худумда шахсан маъқул шид. бинед чӣ хушрӯй. як чизи дигар дӯстони азиз ки вақте ки шумо мегиред анамин маҳсулотора мисол паплин боша шумо як размер калонтар гиред. ана иам 1500 рублай. як размер калонтар гиред ки ами паплино чӣ хеле ки медонед ҳангоми шуштан дар бори аввал яъне якум борада камакак медроя. барои ҳавай бо савдогарахча пурсед ва метавонед ки дархост карда харидорӣ намоед. бинед анамиам чӣ хушрӯй. ҳам кушотай ҳам мисол фасонаш нағзай. ана ин намуд ҳастай 1200 рубл дӯстони азиз. аз ин сиёҳшабуд саршавии видеода. на марҳамат дӯстони азиз бинед. баъд касоеда ки маъқулай ранги дилхоҳтона шумо ба анамин шахсе ки ин чизора мефурӯша дархост кунед. ба шумо пешниҳод мекунанд кадом рангиша ки дошта бошанд. платьяи дигаре ки ҳаст ана ин намуд 1500 аям размерош ҳаст дӯстони азиз. фасонша бинед чӣ хелай. остинош манжетай худуш ваяй паплинай пешаш ваяй замокай. нархаш 1500 рубл. ана и боша ҳаст. иам 1000 рублая. и ранги дигараш дӯстони азиз ранги сабз. и рангам бисёрам хушрӯ будай. набинед пешаш тугма меоя.
материалш поплин. Истеҳсоли Бишкек. ана платье дигаре ки ҳаст, ана ин намудаи дӯстони азиз. Бисёрам платье хушрӯи қафоша бинед витичка дора. нархи 1500 рубле дӯстони азиз. бо занг зада аниқтар кунед хитон. ана ин намуд платье беҳад хушрӯи поплини нағз 1000 рубл. ям размероша дорам. шумо метавонед ки бо дигар намудоша бинед. ина марҳамат. ана ин намуд бо ҳаст. ям гулш беҳад хушрӯвай, рангшам хичам бинед чӣ қадр кушоти хушрӯ духтагиай. нархи ям 1000 рубле дӯстони азиз. марҳамат, касое ки хоҳиши харидорӣ кардан доранд, анами рақамое ки ман мондагиям занг зананд, дархост кунанд. дар тамоми анами Русия доставка ҳаст.